ассалому алайкум дӯстони азизу меҳрубон, умедворам ки ҳар яки шумо хуб ҳастед, сиҳату саломат ҳастед. Ман шукронаи Аллоҳ созем хубем. Влогмона имрӯз хостум сар кунем аз ҳамин блинчикҳои бамаза. Ман хеле буд блинчик напухта будам. Имрӯз хостум блинчик бипазам. Дӯстони азизу меҳрубон, ман пештар пухтагиём, ресептчам гуфтагиём. Ина михел влога боша шурӯъ мекунем. То охири влог бо мо бошед. Ҳатман ки ба шумо маҳқул мешава. Дастгириро фаромӯш намекунем. Лайку комментария менависем. Дӯстони азизу меҳрубон, ман дар инҷа тайёр кардастам. Чӣ мегӯянд мира? Ҷагалдак. Мо сузма мегӯем, ку ҳар кас ҳар чӣ мегӯяд. Ҳамхал тайёр кардастам. Хамирош мулоимакай. Ина ов. Дастмада ов када гирифта партуфтастам. Нав партуфтам, озиш сурхакшав мегирам. Ида алови тез хушрӯ мешава, чӣ қадр ки шумо медонед занои меҳрубон. Лекин акуну медонам дар пилта чӣ хел мешава. Як бор ё ду бор кардагиам дар ҳами пилта хушрӯ омадаги акви дафт намедонам. Ҳамин рози тайёр кардастам. Иншаллоҳ ки хӯроки шомам якҷоя бо шумо тайёр мекунем. Ман михел дӯстони азизу меҳрубон, касоне ки нав ба канали мо обуна шудагиянд, хуш омадед. Лайкотонро бумонед. Кадоме ки подписатсия кардаги нест, подписатсия кунед ва влогҳои моро интизор шавед. Дӯстони азизу меҳрубон, ина михел чаймо тайёр шуд, камтар хунук шудай. Ина хеле хрустяшай, дурнуш мягкий. И тайёр шудай. Хӯроки шомам тайёр кардастам. Дӯстони азизу меҳрубон, барои хӯроки шомам дар кораи гӯшт малакай реза карда мешавад. Пиёз болгарский, баъд сливки для соуса, макарон. Ман макаронро ҷӯшондастам, хеле макарон гирифтагиём. Ҷӯшондастам, баъд переправа. Тамом, ҳама қичи дар кораи ҳозир тайёр мекунем. Якҷоя бо шумо. Макарон ки ҷӯшид ба ёра нишон метиҳам ки чӣ хел мекунам. Дӯстони азизу меҳрубон, имрӯз мо боромоно гирифтем. Бисёри шумо мепурсед дар комментария ки шумо кор мекунед, фозерго мо кор мекунем. Баъд ҳастанд занакое ки мегӯянд ки уҷуда бояд ҳар дафъа харид кунӣ, намеши хеле ки ҳар дафъа харид накунӣ. Ман ҳозир ҳаминро мешикам, шумо бибинед ки ман ҳамида чӣ мехарам. Ҳамун чизое ки дар хона дар корай, ман ҳаваёро ай магазин намехарам, ай ҳаминҷо мехарам. Ҳаминҷо ки хариди тамом аллакай ҳамун балое ки бояд модда дар корай ҳаваи худаш буд мешавад. Мо гирифтагем ҳамун чизе ки барои ҳар як хона дар корай ҳамун чизоро гирифтагем. Не хеле средство барои либосшӯӣ, кондитсионер. Ман мегирам ай каталог то ин каталога тамом мешавад. Баъд барои посуда шуштан. Ина михеле ҳозир ҳамаша мебурорум, дар инҷа хушрӯ мемонам, бо нишон метиҳам. Ҳамин қаборум 50 бал шудагӣ ай. Ина михел хай. Ҳозир мебурорум, нишон метиҳам. Дӯстони азизу меҳрубон, закази мо ина миқай. Ҳозир ман мегӯям ки ман чӣ гирифтагиам, чизи новинка гирифтагиам ида. Хайнаи шампуноро ман фақат ҳамин шампуноро мегирам. Инайра, баъд инайра. И мужское, и бигем барои детский, барои худмон, инаи барои мақт Соня. Соня бисёри баъд моша мешӯяд, барои вай мода бисёртар дар кора. Барои вай дута гирифтам. Баъд дезодоранте ки ман мегирам, бениҳоят дезодоранти хубай. Дезодоранти Рексона ҳастай ки дар магазино 300 рублея чанқай, 200 чанд рублея, 300 чанд. Иҷода 150 рублея. Нами калони хушрӯй мебара хеле. Баъд гирифтам. Соня худаш якта шонаини хеле гирифт. Якта паймер. Защитный паймер. Якта хеле гирифт. Баъд дута хеле шапочка барои муҳош гирифта, намедонам. Хай буфаҳмед духтаракои ёша. Баъд ман инаи салфетка, бениҳоят салфеткаи арзонай барои курткои гудако сафедан.
курткаи Соня сабсафеда. Барои вай ягон ҷушта яке ягон чи бураса дар вақт тоза мекунем. Ма якта гирифта будем, бо якта дига гирифтам. Якта собун, якта зубной паста Соня гирифта. Инера мо комплектша гирифтаги будем, каталоги гузашта. Идаф бо инаи мондаги чизоша гирифта. Ма гирифта будем тамом кадай. Бо айни барои проблемини кожи ягон наву сурхчако меброя и бениҳоят чизи хубай. Баъд кремша гирифтем. Не. Баъдан гел для душ ки ҳама истифода мебарад. баъд инаиро барои мӯҳ рехтан ма худам гирифтам. бениҳоят чизи хубай. Ира бояд комплект бигирем, лекин ма комплект негирифтам. ҳам хел худша тоқа гирифтам, ҳам хел ёрдам кардастай. Яктаи дига спрей дира тера гирифтем. баъд инаи чизи ай ҳама асосии ки барои ай 18 сола болоиро истифода мебаранд. бениҳоят чизи хубай. Инаи чӣ будами? Сиёҳдона. Да види чишай бениҳоят ҳам хӯрданаш қулай, ҳам фоидаҳои дар ҳама организм фоидаҳои бениҳоят хуб дорад. Ба ҳама дард давоай. баъдан барои кӯдакони хеле омега гирифтам. метиёмшона ҳатман ки ина иҷода желатин дорад, неким и сертификати ҳалал дорад желатинаш ай говяжья мумкин. баъд инаи зубной пастара дандонои ма камтарак дар тобистон камтарак нехеле хунуко гарм мехӯрди ба дар мекард. ай ҳами шушта будум, ҳами фоида кард. фоидаша дидум, барои вай боз заказ кардам. баъд пияднаводител. Пияднаводител ки дар ҳама хонаи гудакдор дар корай. баъд якта имбирни напиток иро барои мардак заказ кардам. имбирни напиток барои иммунитета баланд кардану дами хунукиҳо бисёр мераванд. барои вай яктаи хеле заказ кардам. баъд мондагиша намо чизо тамом. инами буд хариди имрӯзаи мо. дӯстони азизу меҳрубон, ина макаронмон тайёр шуд. гирифтумша иро ма дута кадаги будам. гирифтум оби хунукати шуштумша. баъдан ина иҷа бошад гӯштманоли бирён мекунем. худ шурӯъ бирён мекунем ба переправа ба ҳама чиз худ шурӯъ бирён мекунем. баъдан чиёро меандозем? пиёзша қити болгарскиш ба мендозем. дӯстони азизу меҳрубон, ма переправаро дохтум. инам хеле бирён кардастам гӯшта тунукак реза кардагиам. дам бирён карданам мепаза бо пиёз бирён кунӣ бо мулоимати хушро мепаза. дӯстони азизу меҳрубон, пиёзшам дохтум қариб ки пухтаи бирён шудай. намак кардам, переправа кардам. ҳар кас метавонад ба таби худаш бикунад. немихел ҳози камтараки дига дар қуввати паст жарид мекунамша. баъдан сливкиро меандозам. инами хел дӯстони азизу меҳрубон, иро дохтум ҳамашам не 500 грамм 400 граммшам дохтум. кришкаша маҳкам мекунам дар қуввати паст мондагиам. як 4-5 минут меиста. баъд макароно якҷоя мекунем катиш. ногуфта намонад, ма якум бор хӯрокам хали сливки тайёр кардастам. як бор сирни кадикадам ба маза буд. иро якум бор тайёр кардастам. намедонам ки кӯдакон мехӯранд ё ки намехӯранд. ҳамеша намедонам. барое ки якум бор тайёр кардастам. некин кӯдакои мо макароно беҳад нағз мекунанд. инами хеле холи боша ҳамқа хушрӯ мехӯранд. раҳмати калон духтаракои хушрӯ, дӯстони азиз, барои лайкотон, барои комментариҳои хубтон бениҳоят аз ҳар яки шумо миннатдор ки вақти худтона сарф карда дареғ надошта барои мо комментария менависед, лайк мемонед. бениҳоят мо хурсанд ва аз ҳама миннатдорем. дӯстони азизу меҳрубон, инами хел макаронора меандозему омехта кардан мегирем. инами хел тайёр шуд. бигем чӣ мекунем? насиб боша шаварм омад ба мекашам. мумкин ки мечашанд, мумкин ки намечашанд. ба нишон метиҳам тона. намехел баъд хайру хуш мекунем. дӯстони азизу меҳрубон,
شاورما که دیده говорится که میچشه اینه میخواد کشیدم شه خیر پر رستورانسکی باید بکشیم ما خالی نکشیدم تو پاتاجیکسکی ما پاتاجیکسکی کشیدم آزی میچشیم میچشه باشه با مزه بوده کن با مزه بوده خیلی کن او بکدیم گوز نه نه فرید گوز نه نه چی دختگی که ایده فورم فهمیدن سلیپکی فورم فهمیدن ویدیو رو تماشا میکنی که چی بود که خوردی اینه خیلی خیر خیر دوستان عزیز تا ولاگ‌های آینده